Е, мо кор омадем, мо рӯзаро чӣ хел мегирем? Ба хотири як моҳи коритон ина бигзор шумо 1000 доллар ёфтед, яки шумо медонед, ки миллиард миллиард савоб ай даст додед, миллиард миллиард савоба ба 1000 доллар шумо бигем тамоми савоба иваз кардед. Мега, рӯзадор ба ду чиз хурсандай. Якум, кадом вақт? Вақте ки إذا أفطر فرح بفطره. Пайғамбар мега, якум хурсандии рӯзадор ҳамие, ки вақте соати рӯзашкоиш меяд, ин дақиқаро нигоҳ мекунем, тезтар шавад, тезтар шавад, хурсандем. Ҳамин дастмона тавақта дароз кардем, хурсандӣ фаромон мегирад. Як хурсандӣ. Дуюм хурсандиш: إذا لقي ربه فرح بصومه. Дуюм хурсандиш, мегам, яке вақте Худо ҷамолша нишонаш метаҳад, меган, ҳамин ҷамол ман нишон доданам ба хотири рӯзатай. Ана онҷа мега, бо ба рӯза доштанаш хурсанд мешавад, ки ман дар ивази рӯза доштанам ҷамоли Парвардигор медидам.